ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. бинандаҳои азиз, мо шуморо бо шарҳи хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон ошно месозем. Дар студия бо шумо ёр Муҳаммад Самадов ва Наргиз Шарифзода. тадбирҳои саривақтӣ ки аз тарафи роҳбарияти олии мамлакат дар самти мутобиқ сохтани роҳҳои автомобилгард амалӣ шуд, натиҷа дод. маҳз ҳамин омил боиси бар он гардид, ки дар назарсанҷии ташкилотҳои бонуфузи байналмилалӣ роҳҳои Тоҷикистон аз лиҳози сифат дар Осиёи Миёна ҷойи аввал ва дар ҷаҳон мавқеи хосаро касб намояд. дар даврони истиқлолияти давлатӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо беш аз 2000 километр роҳҳои мошингузар, 190 километр роҳи оҳан, зиёда аз 30 километр нақбаҳо таҷдиду навсозӣ, бунёд ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. тибқи иттилоъ, дар ояндаи наздик таъмиру таҷдид ва мутобиқ сохтани боз зиёда аз 2000 километр роҳ дар назар аст. ширкати саҳомии Innovate Raul Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мавсим бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар шоҳроҳи Душанбе-Чаноқ танҳо дар минтақаи Варзоб 11 километр роҳро таъмири куллӣ мекунад. гузориши ҳамкорони мо. чанд рӯз аст ки таъмиру таҷдиди роҳи Душанбе-Чаноқ дар минтақаи Варзоб аз километри 10 то 21 ҷониби филиали ширкати саҳомии Innovative Raul Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо сурат идома дошта, бо ин мақсад зиёда аз 40 техникаву механизм ва 130 корманд ҷалб гардиданд. илова ба истифодаи мақсадноки корхонаҳои истеҳсоли асфалт, техникаву кормандони филиали ширкат, ҳамчунин мутахассисони ширкати хитоии China Road ба ҳайси машваратчӣ ва кормандони техникаҳои ширкати роҳи Тоҷикистон ба ин раванд ҷалб шуданд. тибқи талаботи бахши роҳсозӣ, дар навбати аввал асфалти осебдидаи роҳ бартараф, минтақаҳои фурурафта барқарор ва сипас роҳ яклухт асфальт пӯш карда мешавад. ба шарофати масъулиятшиносӣ ва меҳнати пурмасъули кормандону роҳсозон дар муддати кӯтоҳ асфалти роҳ дар қитъаҳои вайроншуда бартараф гардида, ҳоло мумфаршкунии яклухти роҳ бо сурат идома дорад. тибқи нақша бояд танҳо дар минтақаи Варзоб 11 километр роҳ таъмири куллӣ ва қисмати боқимонда таъмири ҷорӣ шавад. ҷоиз ба зикри алоҳида аст, ки бо ин мақсад бояд зиёда аз 13 000 тонна асфалт харҷ шавад. дои мазкур идомаи мантиқии корҳои қаблӣ буда, шаҳодати он аст, ки азми роҳбарият ва кормандони филиали ширкат баҳри нигаҳдории роҳи мавриди назар қавӣ ва нияташон нек аст. дар мавсими имсола доираи фаъолият хеле васеъ гардида, тасмим гирифта шудааст, ки зиёда аз 50 километр роҳ таъмири куллӣ ва зиёда аз 100 километр таъмири ҷорӣ шаванд. дар маҷмӯъ роҳбарияти филиали ширкат бо дарки муҳимияти масъалаи мавриди назар фаъолияташонро дар ҳама самт, аз ҷумла харидории техникаву механизмҳои махсусгардонидашуда вусъат бахшида, корҳои зиёдеро ба сомон расониданд. ҳоло зиёда аз 800 нафар дар филиали ширкат фаъолият доранд ва бо шарофати меҳнати пурмасъули онҳо роҳи Душанбе-Чаноқ мунтазам кушода аст. ҳамарӯза садҳо мутахассисони соҳибтаҷриба устоҳои роҳ бо кӯмаки техникаи махсусгардонидаи ширкат ба тозакунӣ, таъмир машғул буда, ҳар як ваҷаб роҳро ҳифз мекунанд, то сифати он барои солҳои тӯлонӣ нигаҳ дошта шавад. IRS барои дар сатҳи баланд ва ҷавобгӯи талаботи бахши роҳсозӣ амалӣ намудани вазифаҳояш имконият ва шароити зарурӣ аз қабили мутахассисони болояқат, корхонаҳои истеҳсоли асфалт, таҷҳизоти замонавӣ, техникаҳои пуриқтидор дошта, аз онҳо самаранок истифода намуда истодааст. дар доираи тадбирҳои ободонию созандагӣ ва татбиқи нақшачорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон бо ташаббуси масъулин ва ҷалби ашхоси саховатпеша роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. гузориши хабарнигорони мо. баҳри омодагии ҳамаҷониба гирифтан ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯзҳо корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон авҷи тоза гирифта. дар ин замина иншооти гуногуни маъмуриву маишӣ, савдову хизматрасонӣ, бунёд ва роҳу пулҳо таъмиру таҷдид мегардад. дар ҳамин доира тибқи нақшачорабиниҳои ободониву бунёдкории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, яке аз самтҳое ки ба он диққати ҷиддӣ дода мешавад, ин таъмиру навсозӣ кардани роҳҳои мошингарди ҳудуди ноҳия мебошад, ки дар иҷрои ин ҳадаф баробари маблағҳои буҷа ҳамчунин сокинони саховатпешаву соҳибкорони ҳимматбаланду ватандӯсти маҳаллӣ саҳми арзанда мегузоранд. дар ин давра зиёда аз 58 километр роҳҳои байни деҳҳо таъмир карда шудааст, ки аз ин миқдор зиёда аз 32 километр сангфарш ва зиёда аз 17,6 километр мунфарш карда шудааст. аз ҷумла бо дастгирии соҳибкорон дар кӯчаҳои бисолагии истиқлолият ба масофаи 3 километр сангфарш карда шуда, дар рӯзҳои наздик мунфарш карда мешаванд.
қобили зикр аст ки чун ноҳияи Тимур-Малик дар шароити кӯҳистон ҷойгир мебошад, аз ин ҳисоб деҳаҳо дар масофаи нисбатан дур ҷойгиранду ҳолати роҳҳои мошингард барои рафтуо ва дар маҷмӯъ баҳри рушди ҳама ҷабҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия нақши муҳим дорад. ин нуқтаро ба инобат гирифта бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ роҳи мошингарди маркази ҷамъияти деҳоти ба номи Саидмоъмин Раҳимов ва деҳаи хуррамзамини ҷамъияти деҳоти ба номи Исматшарифи ноҳияи Данғара ки ҳудуди 26 километрро ташкил менамояд аз навсозӣ гардида ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ гардонда мешавад. аз ҳамин хона мебароӣ, аз мошина савор мешавад то маркази ҷумҳурии шаҳри Душанбе озоду бемамоният бо як дилпурӣ рафта мерасӣ. корҳои муҳандисиву сохтмониро дар ин роҳ ки ҳамчун иншооти ҷашнӣ ба ҳисоб меравад, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Довуд ба уҳда дошта, роҳсозонаш имрӯз бо ҷалби техникаву дигар механизмҳои муҳими соҳавӣ дар марҳилаи навбатии таъмиру таҷдиди роҳи мошингарди байни ҷамъияти деҳоти ба номи Саидмоъмин Раҳимов ва деҳаи хуррамзамини ҷамъияти деҳоти ба номи Исматшарифи ноҳияи Данғара корҳои тахту ҳамвор ва аввалияи бунёдиро идома дода барои мунфаршкунӣ омода менамоянд. роҳи мошингарди байни маркази ҷамъияти деҳоти Кангурд ва деҳаи Сафарбоён, Чавроғ ва Савда ки яке аз роҳҳои таъмирталаби ҳудуди ноҳия маҳсуб меёфт, бо дастгирии сокинони деҳаҳо ва мақомоти иҷроия сангфарш гардида истода барои мунфаршкунӣ омода карда мешавад. дар сатҳи ҷаҳонӣ таҷлил шудани 5500 солагии Саразм мояи худшиносӣ ва меҳанпарастии тоҷикон ва тоҷикони ҷаҳон хоҳад гашт. мавриди зикр аст ки ин сана бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2020 таҷлил карда мешавад. дар доираи омодагӣ ба ин ҷашн дар мавзеи мамнунгоҳи он бинои нави осорхонаи замонавии сеошёна бунёд мегардад. хабарнигори мо гузориш медиҳанд. ёдгории тарихии Саразм тирамоҳи соли 1976 аз ҷониби бостоншинос Абдуллоҷон Исҳоқов кашф гардид ки аз рӯи ҳафриёт дар ин ёдгории тарихӣ кашфу бозёфти ашёҳо аз мавҷудияти чунин шаҳр ва тамаддун дар охири ҳазорсолаи чоруми пеш аз милод гувоҳӣ медиҳанд. бо ба даст овардани соҳибистиқлолии мамлакат ва таваҷҷӯҳи фарҳангпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат 21 сентябри соли 2001 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ёдгории қадимаи тарихии 5500 солаи шаҳраки Саразм ҳамчун маркази ташаккули фарҳанги заминдорӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон мамнунгоҳи тарихиву бостоншиносӣ эълон гардид ва ин асос барои ҷалби сайёҳон гардид. имрӯз мо эҳсос менамем ки нисбати ҳамасола сафи сайёҳон хеле зиёд гардиданд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки мо бояд ба ободии ин сарзамин ба ободии ин ёдгориҳо бештар аҳамият диҳем. ин ташаббус ва таваҷҷӯҳи роҳбари давлат баҳри навсозии минтақаҳои тарихӣ аз ҷумла ёдгории қадимаи Саразм барои рушди минтақа, ҷалби сайёҳону тарихнигорони хориҷӣ ва муаррифии тарих, тамаддун ва фарҳанги қадимаи тоҷикон дар байни ҷаҳониён асос мегузорад. муаррифӣ кардани Саразм ба Остон ҳам аз тарафи пешвои миллат, ин муаррифӣ кардани миллати мо, давлати мо, ҳукумати мо мебошад. аз он ки аз нисф бештари ширкатҳои сайёҳии ҳудуди вилоят дар шаҳри Панҷакен фаъолият доранд ва гарчанде чанд осоишгоҳу меҳмонхонаҳо мавҷуданд, ҳанӯз ҳам шароит инфраструктури сайёҳӣ мутобиқ ба талабот намебошад. калонтарин меҳмонхона «Интурист» дар шаҳри Панҷакен имрӯз ба таъмиру навсозӣ ниёз дошта фаъолияти назаррас надорад. саҳни бино, ҳуҷраҳои қабулу гусели меҳмонон бинобар истифодаи тӯлонӣ ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ намебошанд. мавзеъҳои тамошобоби сайёҳии истироҳатии Ҳафткӯл ки таваҷҷӯҳи сайёҳон ба он зиёд аст, ба меҳмонхонаҳои нав, ба навсозии роҳи мошингард аз шаҳраки Суғдиён то кӯли Ҳазорчашма ниёз дорад ки бо амалӣ шудани тарҳи лоиҳавии мавзеи Ҳафткӯл барои ҷалби бештари сайёҳон, ташкили ҷойҳои корӣ ва ба даст овардани манфиати иқтисодӣ аз соҳаи сайёҳӣ мусоидат менамояд. дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор бунёду навсозии 613 иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар ҳамин замина барои такмили инфраструктури муассисаҳои таълимӣ бо саҳми соҳибкорон ва ашхоси саховатпеша бунёди 36 синфхонаи иловагӣ дар шаҳру деҳоти Ҳисор идома дорад. гузориш аз шаҳри Ҳисор. дар шаҳри Ҳисор бо мақсади тақвияти корҳои ободонию созандагӣ ва дар сатҳи баланди маънавию ташкилӣ таҷлил намудани ҷашни таърихии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии сокинон ва соҳибкорон синфхонаҳои иловагӣ бунёд шуда истоданд. дар баробари дастгирии мақомоти иҷроияи
ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор корхонаҳои ҳудуди шаҳри Ҳисор 1 миллион адад хишт 850 куб сангу шағал ба муассисаҳои таълимӣ ва дигар иншоотҳои сохтмонӣ кӯмаки беғарзони худро расонданд ва мо аҳли маърифчиёни шаҳри Ҳисор миннатдории хешро ба корхонаҳои саноатӣ ба роҳбарияти мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ва дигар шахсоне ки сами худро гузоштанд баён менамоем. аз ҷумла дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 97 деҳаи саховати ҷамоати деҳоти Мирзо Турсунзодаи шаҳри Ҳисор бо ҷалби мардуми маҳал 4 синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода дода шуд. дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 82 деҳаи Чаманзори ҷамоати Мирзо Турсунзода бошад, сохтмони 9 синфхонаи иловагӣ оғоз ёфтааст. бинои иловагӣ аз 2 ошёна ва маҷлисгоҳ иборат мебошад. дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 92 деҳаи Садоқати ҷамоати деҳоти Мирзо Турсунзода ҳам сохтмони 4 синфхонаи иловагӣ оғоз ёфтааст. рафти иҷрои корҳои сохтмонӣ дар синфхонаҳои иловагии муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳр зери назорати доимии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ва шуъбаи маориф қарор дорад. дар сатҳи баланди маънавию ташкилӣ таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз хурд то бузурги шаҳр талош доранд ки дар таҷлили ин ҷашни таърихӣ нақши сазовор гузоранд. барномаи ахборро идома медиҳем. дар корхонаҳои дузандагии ноҳияи Кушониён тибқи шартнома бо муассисаҳои таълимӣ 25 000 ҷуфт сару либоси ягонаи мактабӣ омода карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи Кушониён. ташкилоти ҷамъиятии наҷиба аз шумори коргоҳҳои дузандагӣ дар ноҳияи Кушониён аст ки барои муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия либосҳои ягонаи тавсиявӣ истеҳсол мекунад. мо кӯшиш мекунем ки ба сифату сифатнокӣ аҳамият диҳем, чунки агар ки либосҳое ки бо сифат дӯзем падару модарон аз мо розӣ мешаванд ва ин либосе ки мо духта истодаем атласи тоҷикиро дар инҷо мо ворид кардем ки як рамзи миллии тоҷикӣ мебошад. тавре иттилоъ доданд дар корхонаҳои дузандагии ноҳияи Кушониён барои духти қариб 30 000 адад сару либоси ягона шартномаҳо баста шуда истеҳсоли он дар дохили ноҳия пурра роҳандозӣ шудааст. имрӯз дар ноҳияи Кушониён 4 адад коргоҳи дузандагӣ фаъолият менамояд ки коргоҳи дузандагӣ фаъолияташон аз духти либоси мактабӣ иборат мебошад. имрӯз бо шуъбаи маорифи ноҳия ба 27 000 либоси мактабӣ шартнома ба имзо расондем ки ин аз ҳисоби коргоҳи дузандагии ноҳия 40% шартнома иҷро шуд. коргоҳҳои дузандагии ноҳияи Кушониён ба таври мунтазам фаъолият карда азм доранд ки то 15 августи соли равон барои таҳсили соли оянда шогирдонро пурра бо либоси мактабӣ таъмин кунанд. духти либосҳои мактабӣ дар корхонаҳои худӣ аҳамияти калон дорад. аввал ин ки садҳо нафар сокинони маҳал дар чунин коргоҳҳои истеҳсолӣ соҳиби ҷои кори доимӣ гардида ба волидайну хонандагон ва омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ сабукӣ меорад. омӯзгорони ноҳияи Кушониён дар интихоби чунин либосҳои тавсиявӣ ва сифатнокии матоъ қаноатманданд. аллакай қариб 40% мактабҳои ноҳияи Кушониён барои дастрасии либосҳои ягона ба коргоҳҳои дузандагӣ шартномаҳо бастанд. воқеан ҳам ширкатҳои саноатӣ ва корхонаҳои дузандагӣ барои бозоргиру рақобатпазир будани молашон бояд қабл аз ҳама ба сифати матоъ ва таҳияи либос таваҷҷӯҳ зоҳир кунанд. танҳо дар чунин сурат метавон ҳам ба иқтисоди хеш рушд бахшид ва ҳам розигии падару модаронро дар истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ба даст овард. дар ноҳияи Зафарободи вилояти Соғд бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти саноаткунонӣ бо суръати мамлакат тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. гузориши мазбути Бобозода. дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ва касбомӯзӣ сарулибоси ягонаи тавсиявӣ ҷорӣ гардидааст ва омӯзгорону толибилмон ҳамарӯза бо намои ягона машғули таълиму тадрис ҳастанд. аммо мушоҳидаҳо аён сохтанд ки аксари сарулибоси ягонаи мактабӣ солҳои пешин бо роҳи қочоқ ба ҷумҳурия ворид карда пастсифату гаронарзиш ҳисобида мешавад. ҷиҳати хотима бахшидан ба ин сарсониҳо бо дастгирӣ ва ибтикори мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Зафаробод 3 коргоҳи дӯзандагӣ таъсис ва коргарони моҳири чобукдаст ба кори доимӣ ва маоши хуб таъмин карда шуданд. аҳли оилаи соҳибкорони маҳаллӣ Авуловҳо аз ҳисоби маблағи барои адои маносики ҳаҷ пасандоз кардашон корхонаи зебои дӯзандагиро бо номи моҳтоҷ бунёд ва мавриди истифода қарор доданд. маҳсулоти истеҳсол гардида шинаму зебо ва замонавӣ маҳсуб ёфта бо нархҳои дастрас ба фурӯш бароварда мешавад. муассисаи мо соли дуюм аст ки бо
جمعیت دارای مسئولیتش محدود محتاج شرطنامه بسته همکاری میکنیم. زیرا سر لباس این کارخانه خیلی شینم، خوش صفت و نرخش خیلی دسترس است. مورد ذکر است که کارخانه برند مخصوص خود را دارست و هر یک سر لباس با این نشانه دسترس مشتریان گردانده می شود. من پیش از همه میانه‌داری خودم را به پیشروی ملت اساسگزار سلوات ملی پرزیدنت جمهوری تازه امام رحمان میرسانم که با ما صاحبکاران امکانات وسیع دادن و ما را دستگیری نمودند که ما امروز در ناحیه ظفرآباد زیاده از 80 کس جای کاری تشکیل نمودیم و برند خودم را تشکیل نمودیم که محصولات خودی تاجیکستان می باشد. خود ناحیه ظفرآباد خرسندی بخش است که صاحبکاران با ننگ و ناموس عائله ابوالوفا از دستگیری‌های پیوسته راهبری عالی مملکت نسبت صاحبکاران راه الهام تازه گرفته خوانندگان غالب المپیادهای ولایتی جمهوری و بین المللی، گیرندگان استیپندی‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و ولایت سو، علاخانان و فرزندان عائله‌های نیازمند جامعه را رایگان با سر و لباس یگانه توسعوی تامین می‌نمایند. مظبوط بابازاده، ظفرآباد، اخبار. برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. 5 می در سیاره روز بین‌المللی محیط زیست اعلان گردیده است. حکومت جمهوری تاجیکستان جهت برطرف نمودن مشکلات وابسته به تغییریابی اقلیم که به محیط زیست تاثیر منفی دارد بی‌طرفی ظاهر نکرده در دوام 2 سال اخیر در این سمت پیشنهاد و تشبس‌ها را در سطح بین‌المللی عملی نمود. اقدامات راهبریت عالی مملکت در سمت تامین صفت محیط زیست و مهیا گردیدن شرایط ارزنده زندگی به مردم از سالهای اول استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان سرچشمه می‌گیرد. گزارش خبرنگاران ما. تامین معتدل محیط زیست البته وظیفه هر یک ساکن سیاره به شمار رفته در همه حالت از آدمان حس مسئولیت طلب میکند. طبق تحلیل ها کارکرد متال های وزنین، کربوهیدرات ها، نیترات ها، نیتروپیوستگی ها و دیگر ماده های کیمیایی برای سلامتی انسان ضرری بیشتر دارند. با نظر داشت این و به خاطر پیشگیری و کم نمودن تاثیر آن به محیط زیست سنه 5 می در سیاره روز بین المللی محیط زیست اعلان گردیده است. این سنه همچون روز بین المللی محیط زیست هنوز از سال 1972 انتخاب گردیده در این دایره بهر حفظ محیط زیست در سیاره کارهای ضروری انجام داده می شود. باید قید کرد که از جانب راهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان جهت برطرف نمودن مشکلات وابسته به تغییریابی اقلیم که به محیط زیست تاثیر منفی دارد بی‌طرفی ظاهر ننموده در دوام 2 ساله اخیر در این سمت پیشنهاد و تشبس‌های نظررس سطح جهانی نشان داده شده است. اعلان گردیدن سال 2003 سال بین المللی آب تازه، سالهای 2005 2015 10 ساله بین المللی عمل آب برای حیات، سال 2013 سال بین المللی همکاری در ساحه آب، سالهای 2018 2028 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار و دیگر تشبس‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان که مربوط به آب و اقلیم است نمونه عالی جانبداری جانب تاجیکستان در حل مشکلات اکولوژی سیاره محسوب می‌یابد. همیشه در آبادی محل و تازگی و حفظ محیط زیست سهمگذار بودن مسئولیت شهروندی میباشد. درک این مسئله و دانستن راه‌های حفظ محیط زیست، تازه نگاه داشتن خانه و کاشانه و آباد و زیبا گردانیدن اطراف مسئولیت گران است برای هر یک نفر خودشناس و خودآگاه. بخشیده به روز عمومی جهانی محیط زیست در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان چورابینی‌های ترغیباتی دایر گردید. از جمله در شهر بختر چورابینی فرهنگی معرفتی در موضوع حفظ طبیعت حفظ وطن است برگزار شد. گزارش خبرنگاران ما. پیش از آغاز چورابینی، اشتراکچیان از نمایشگاه دستاوردهای اختراعکاران، طبیعت‌دوستان مؤسسه‌های تعلیمی شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان دیدن کرده، با هنر و مهارت نورسان و جوانان بهای ارزنده و با آنها بهر صیقل هنر و مهارتشان دستور و توصیه‌های سودمند دادند. خوشبختانه امروز نسل آینده‌ساز ملت وطن خود را صمیمانه دوست می‌دارد، از طبیعت دلفریب، گل و گیاهای شفابخش و دیگر ثروت‌های طبیعی عاقلانه استفاده می‌برد. این معنی در تصویر، هنر رسامی و اختراعکاری آنها روشن هویدا بود. در این ردیف ریاست حفظ محیط زیست ولایت با مقصد بهداشت محیط زیست، توزیع آزاده نگه داشتن محله‌های اهالی نشین، کوچه گلگشت‌ها، منبع‌های آبی، استفاده ثمرناک و عاقلانه ثروت‌های طبیعت و بلند برداشتن فرهنگ و معرفت اکولوژی اهالی کارهای معین را به انجام رسانیده است. باید خاطر کرد که یکی از عامل‌های اساسی همین پیشبرد سیاست اکولوژی، پیشگیری گرفتن حالت‌های نامطلوب اکولوژی و حل بسیار مشکلات ها این بلند برداشتن معرفت اکولوژی اهالی است.
шоъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри бухтар низ дар тозаи озода намудани гулгашту маҳаллаҳои шаҳр нақши муассир дорад. аз тарафи кормандони соҳа аксияи тозагии маҳал ва соил гузаронида шуд ки дар он ҳазорҳо нафар шаҳрвандон дар тозагии муҳити зист ширкати фаъолона доштанд. дар майдони 70-солагӣ аз навсозӣ боғ рафта истодааст ки аз ду тарафи канали ҷӯйбор дарахтҳои ороишӣ ҳамеша сабз майса корида ва корҳои ободонӣ шуда истодааст. ҳамчунин дар боғи мурчаев ҳам аз навсозӣ шуда боғ дарахтҳои нодир гулҳои мавсимӣ шинонда шуда истодааст. дар толори кохи фарҳанги донишгоҳи давлатии бухтар бо номи Носиру Хусрав дар мавзӯи ҳифзи табиат ҳифзи ватан аст конференси илмӣ баргузор шуд. дар вазъияти тантанавӣ беҳтаринҳо бо ифтихорнома сипосномаҳои кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурияти тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, ҳамчунин ғолибони озмуни рушди табиат асоси рушди сайёҳӣ бо диплом, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурияти тоҷикистон ва риёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Хатлон сазовор шуданд. дар шаҳри хуҷанд ба муносибати рӯзи байналмилалии муҳити зист чорабиниҳои вилоятӣ бо мақсади баландбардоштани маърифати экологӣ бо иштироки дӯстдорони табиат аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ва аҳли илму фарҳанг баргузор гардид. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. ҳифзи табиату дӯстдоштани табиат дӯст доштани ватан аст. дар баробари мақомоти давлатии ҳифзи муҳити зист дар ҳифзу таъмини зебоии табиат шаҳрвандон нақши муҳим доранд. дар паёми навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишон дода шудааст ки ба масъалаҳои ҳифзи муҳити зист, олами набототу ҳайвонот, вазъи экологӣ, баландбардоштани маърифати экологии аҳолӣ муносибати ҷиддӣ бояд зоҳир карда шавад. маърифати экология аз як тараф дарки баланди масъулият дар муносибат ба табиат, истифодаи сарватҳои табиӣ бошад, аз ҷониби дигар мавқеи ҳар як шаҳрванд дар тозагии муҳити зист, иштироки фаъоли онҳо дар чорабиниҳои тозагии муҳити зист, об, атмосфера, чун аксияҳои тозагии маҳал, соҳил ва ҳавои тоза зоҳир мешавад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз ҷумлаи субъектҳои муносибатҳои байналхалқӣ барои ҳаллу фасли масъалаҳои норасогии оби тоза, хушкшавии заминҳо ва ҳамчунин ифлосшавии об дар кураи ҷаҳон мавқеи хоси худро дорад. хосатан пешвои миллат дар масъалаи баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон барои ҳаллу фасли масъалаҳои оби тоза дар кураи замин 4 ташаббуси байналмилалии худро ироа намуданд ки ҳамаи онҳо аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ пуштибонии худро пайдо намуд. дар чорабинӣ бо иштироки намояндагони сершумори дӯстдорони табиат аз ҳамаи 18 шаҳру ноҳияи вилояти Сух ки дар майдони назди театри ба номи Камоли Хуҷандӣ доир гардид, таъкид ёфт ки табиат ҳаёти солими насли ояндаи инсонро таъмин менамояд. дар чорабинӣ ба кормандони беҳтарини раёсати ҳифзи муҳити зист ва бахшҳои он дар шаҳру ноҳияҳо сипоснома ва ифтихорномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Сух ва раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят тақдим гардид. барои иштирокдорони сершумори чорабинӣ барномаи пурмуҳтавои консертии устодони санъати пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ва вилояти Сух ки таҷассумгару васфи ватан, табиати зебоӣ ва покиву озодагии зебоипарастӣ аст пешниҳод гардид. дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ва ёрирасони шаҳру ноҳияҳои вилояти Сух дарави оммавии хушок барои давраи зимистон ва омодагӣ барои ҷамъоварии ҳосили ғалла идома дорад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров майдони киштии ғаллаи баҳорию тирамоҳӣ 5775 гектарро ташкил дода, хоҷагиҳо айни замон барои дарави ғалла ки рӯзҳои наздик фаро мерасад омодагӣ доранд ва ҳамзамон дар ноҳия ки имсол боришот зиёд шуд, дар вӯ захира беш аз 40 000 тонна хошоки дурушт ба нақша гирифта шудааст. аз ин рӯ дар давраи ҳосилғундорӣ, ҷамъоварию захираи хошоки дурушт, ҳар хоҷагии кишоварзӣ барои талаф наёфтани ҳосил тарзи дурусти захираро андешида, барои имин нигоҳ доштан аз сӯхтор чораҳои пешгириро амалӣ намояд. бо мақсади омӯзиши ҳолати риояи қоидаҳо ва гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ, гурӯҳҳои кории нозирони хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд ва кормандони қисмҳои мустақили оташнишонӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят дар марҳилаи пеш аз оғози давраи ҳосилғундорӣ дар доираи чорабиниҳои профилактикии рамзии ғалла силсилаи тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ ва таблиғотиро дар хоҷагии ба номи Абдураҳим Ҷӯймаев ва дигар хоҷагиҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров амалӣ намуданд.
ضمن صحبت و کارهای فرماندهی با اعضا سهامداران خواجگی‌ها سنجش نقلیات غله‌درفت تجهیزات آتش خاموشکنی تاکید گردید که حالت‌های در شرایط صحرا در موضع‌های حاصلخونداری استفاده کرده شدن تجهیزات برقی و گازی خودساخت و معیارها ناموافق آتش گیراندن در نزد میدان غله و رعایت نکردن همه قاعده‌ها احتمال به حادثه‌های ناخوش سوختار آوردنش ممکن است. کارهای دستوردهی گذرانده شد در یکی از ناحیه‌های کلانترین ولایت ناحیه باباجان غفورов با اشتراک رئیسان خواجگی‌های دهقانی و نمایندگان جماعت‌ها و دهات‌ها گذرانده شد. برابر گذراندن کارهای فرماندهی ناظران خدمات آتش‌نشانی و کشاورزان یک چند کار پیشگیری و خاموش کردن سوختار احتمالی در میدان غله‌زار و جای ذخیره خاشاک درست را عملا نشان دادند. گذراندن کارهای پیشگیری، فرماندهی و نظارتی از جانب ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی ولایت سوخت و رعایت قاعده‌های ضد سوختار از جانب خواجگی‌های کشاورزی عامل از سوختار و از تلفات نگاه داشتن غله میباشد. ناحیه بلجوان به ساحه بوق و توپ‌پروری و وسیع نمودن میدان جنگلزار توجه مخصوص داده می شود. با این مقصد کارمندان خواجگی جنگل ناحیه جهت عملی گرداندن نقشه‌های در پیش گذاشته کارهای نظررس را به سامان می‌رسانند. حکمت الله حسین زاده از ناحیه بلجوان گزارش می‌دهد. کارمندان خواجگی جنگل ناحیه بلجوان فعالیت خویش را در اساس طلبات برآمده برابر بنیاد کردن باغ‌های نو قطعه‌های نادری جنگل را برقرار می‌کنند. موضع جایگیری ناحیه بلجوان برای رشد ساحه باغداری و بنیاد کردن جنگلزار خیلی موافق است. اعضای خواجگی مذکور هر سال برابر بنیاد کردن باغ‌های نو اینچنین برقرار کردن جنگل را ادامه می‌دهند. خواجگی جنگل بلجوان دارای 23823 گکتار زمین میباشد. امسال ما برای رشد ساحه جنگل پروری زیاده از 10 گکتار بنیاد باغ‌های نو تشکیل کردیم که 3 گکتاری آن از حساب نهالخانه‌های خردی خواجگی خود میباشد. اقلیم ناحیه برای درخت‌های میوه‌دهنده بسیار مساعد است. امسال ما برای همین رشد ساحه نهال‌های سیب، انار، олуча зардолу гелос ҳамин ниҳолҳое ки барои содирот кардан меваҳояш мувофиқ аст шинон диҳем. дар талтепҳои ноҳияи балҷуон ҳазорҳо намуд гиёҳҳои шифобахш мавҷуд аст ки барои рушди соҳаи занбурпарварӣ манфиатовар аст. соҳаи занбурпарварӣ барои баланд барбардоштани иқтисодиёти хоҷагӣ бисёр мусоид аст. аз ин рӯ дар хоҷагӣ мо зиёда аз 122 оилаи занбури асал дорем. иқлими ноҳияи балҷуон барои рушд ин соҳа бисёр мусоид аст. ба ақидаи мутахассисон бунёди боғ ҷангалзорҳои нав барои пешгирии эрозияи замин ва тоза гардидани муҳити зист нақши муҳим дорад. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи балҷони вилояти хатлон барои барномаи ахбор. дар вилояти хатлон ба истиқболи солгарди ҷашни ваҳдати миллӣ таҳти унвони ваҳдати миллӣ пояи сулҳ аст конференсияи илми назариявӣ баргузор гардид. гузориши абдурозиқи азиз аз вилояти хатлон. با افتخار سالگرد نوبتی جشن وحدت ملی در مقامات سود ولایت ختلان کنفرانس علمی برگزار گردید که در آن نمایندگان سود عالی جمهوری تاجیکستان و رئیسان سودها از همه شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان شرکت ورزیده راجع به اهمیت تاریخی این دستاورد بی‌نظیر و تقدیرساز اندیشه‌رانی کردند. برقرار شدن پایه‌های فعالیت شده حکومت دولتی، تامین فعالیت مقامات‌های محلی حکومت اجرایی سودی، حفظ حقوق، تشکیل ارتش ملی، قشون‌های سرحدی و قبول رمزهای دولتی صاحب استقلال سمت‌های اساسی فعالیت دولتی ساز استقلال بودند. واقعاً هم این صحنه تاریخی یک دستاورد بزرگ در تاریخ خلق تاجیک میباشد. طور نمایندگان مقامات سود ولایت ختلان اظهار داشتند وحدت ملی بهترین نعمت تحکیم دولتداری و شکوفایی وطن دانسته می شود. واقعاً هم هر دولتی که صلح و امانی در آن پایدار باشد آن مملکت روز تا روز گلگل شکوفان می شود. نشانی روشن ثمره های نیکی وحدت در کشور ما بر اعلا به چشم می رسد. کارمندان مقامات سود ولایت ختلان در ردیف مسئله های مربوط به جشن وحدت ملی همزمان راجع به موضوع های افراطگرایی، اکستریمیسم و تروریسم که اهل جهان را به تشویش آورده است اندیشه‌رانی نمودند. طور اشاره شد مقامات سود ولایت ختلان در یکجایگی با دیگر نهادهای قدرتی بر ضد این ظهورات نامطلوب همیشه مبارزه برده برای تنجیه و امانی، امنیت ملی و نیز کردن این خطر میان جوانان چاره اندیشی میکنند.
موافق اطلاع متخصصان ریاست ثبت اسناد حالت شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان بکار کردن عقد نیکو در 4 ماه سال 2019 4321 عدد را تشکیل داده است که نسبت به همین دوره سال گذشته 254 عدد زیاد می باشد. زیاد شدن ویرانشوی عائله ها باعث نگرانی است، زیرا آن مشکلات اجتماعی را در جامعه ایجاد می نماید. زلفیه رحیم‌زاده معلومات بیشتر می دهد. оила ниҳоди устуворе мебошад ки дар он ду ҷавон шарики ҳаётӣ мегарданд. ин ниҳод бояд пеш аз издивоҷ ҳамаҷониба барои зиндагии мустақил омода бошанд ва масъулияти оиладориро ҳис намоянд. бо сабабҳои ҷузъӣ вайрон шудани оилаҳо, дахолати сеюм нафар миёни ҷавонон, сабру тоқат надоштан дар зиндагӣ имрӯз дар ҷомеа баръало мушоҳида мегардад. муқаддас будани оиларо намефаҳманд, дарк намекунанд ки оила, оиладорӣ, рӯзгордорӣ чист ва ба мисли як ҳавои ҳавасе ки дар ҳамон рӯзи тӯй як либоси зебо пӯшанд ва ё ки баъд аз чанд вақте хусусан духтарон мехоҳанд ки хеле ороста пероста бошанд, либосҳои зебо пӯшанд, дар мошинҳои хеле ҳам гарон бояд ки як сайру саёҳат дошта бошанд, фикр мекунанд ки зиндагӣ ва арӯсӣ ва умуман оиладорӣ ҳамин аст. вале афсус ки ин як ҳавои ҳаваси асту халос, ин як чизи муаққат аст ки аз байн меравад ва зиндагии асосӣ баъд аз чанд вақт сар мешавад. мутахассисони раёсати сабти асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба қайди акти никоҳи давлатӣ ва бекор кардани акти никоҳ дар соли рамон чунин иттилоъ доданд. дар 4 моҳи соли 2019 аз тарафи мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ин бахшу шӯъбаҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳрнояҳо, ҷамъиятҳои шаҳрак ва деҳот 26414 адад ақди никоҳ ба қайд гирифта шуд ки ин нишон дод назар ба 4 моҳи соли гузашта ба 805 адад камтар аст. дар мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ якчанд асос барои бекор кардани ақди никоҳ мувофиқи қонунгузорӣ мустаҳкам гардонда шудааст. яке аз ин асосҳо ин дар асоси аризаи муштараки зану шавҳар аст ки онҳо фарзанди умумии ноболиғ надоранд. дуюм асос ин ҳалномаи суд аст. беш аз 70% ба қайдгирии бекор шудани ақди никоҳ ин дар асоси ҳалномаҳои суд аст. бесаробон ва беназорат мондани фарзандон ва ё бемеҳру ғамхории модар ба воя расидани фарзанд, мушкилиҳои иқтисодӣ, баҳсу мунозираҳои давоӣ метавонад ба ҳолати рӯҳии ҳар нафар аъзои оилаи вайроншуда таъсир расонад. қонунҳои амалкунанда ин гуна падидаҳоро танзим менамояд, вале ҳар падару модар бояд фарзандро пеш аз оиладоркунӣ барои зиндагӣ омода созанд, мураккаб будани ҳаётро дар шууру тафаккури онҳо ҷо намоянд. танҳо эҳтиром ба якдигарфаҳмӣ ва сабру тоқат метавонад зиндагии оилавии ҷавононро ба ҳаёти хуш табдил диҳад. бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва таъмин намудани муассисаҳои соҳаи тандурустии вилоят бо таҷҳизоти замонавӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. барои муассисаҳои соҳаи тандурустии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таҷҳизоти муосири тиббӣ дастрас карда шуд. соҳаи тандурустӣ аз нахустин рӯзҳои соҳибистиқлолии кишвар дар маркази таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат қарор гирифта, яке аз соҳаҳои афзалиятноки ҳаёти ҷомеа маҳсуб меёбад. дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои муассисаҳои профилактикиву табобатии шаҳру навоҳии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дастгоҳҳои ташхис дастрас мегарданд. дар 5 моҳи соли равон барои муассисаҳои табобатии профилактикии вилоят 1036 عدد تجهیزات معاصر زمانوی با مبلغ 2,646,196 تومانی دسترس گردیده است. اینچنین برای مؤسسات تولیدی پلاستیکی ولایت 12 عدد نقلیات از آن جمله 7 ماشین تمغه نیو، 1 رفریژراتور و 4 ماشین یوری تعجیلی دسترس گردانیده شد. شعبه احیا و به‌حیزکنی دوامی چند سال اخیر از نداشتن دستگاه نفسکشی برای بیماران وزنین تنقیصی کشیده بوده، برای بیماران بیشتر از هوای سوزنی استفاده کرده میشد. با شعبه ما تجهیزات‌های نو آذر زمان داخل شدند. از آن جمله این دستگاه نفس سوزنی
این تجهیزات پیوست شدگی با کسلرود خالص. کارمندان شعبه سرطانشناسی نیز دستگاه‌های طبی از قبیل کاگولیاتور برقی، چراغک بی‌ضررگردانی، بی‌سایه و دیگر نمودی دستگاه‌ها را صاحب گردیدند که با دسترسی به آنها کاری طبیبان و همشیره‌های شفقت این شعبه آسان می‌گردد. مرکز سرطانشناسی ولایت مختار کوهستانی بدخشان با تجهیزات‌های طبی معاصر از آن جمله کاگولیاتور الکتریکی، автоклав، چراغک بی‌ضررگردانی، بی‌سایه، اینگالاتور کسلرودی و دیگرها تامین گردید که این بعد برای طبابت جراحی بیماران مبتلا به سرطان تاثیر مثبت خویش را می‌رساند. در برابر این به شعبه تولدخانه ولایتی نیز دستگاه تشخیص عضوهای بدن و برای جا دادن کودک کمک کرده شد. برای طبیبان شعبه بیماری‌های دل ولایت نیز چنین اقدام عملی گردید. اشوربک مدیر بخش نجات شعبه بیماری‌های دل ولایت عرض داشت که با وارد گردیدن چنین تجهیزات‌های تشخیص سطح و صفت خدمت‌رسانی طبی به مراتب بلند خواهد رفت. در برابر دستگاه‌های تشخیص اینچنین برای شعبه بیماری‌های دل 4 عدد کت فونکسیونالی نیز منظور گردیدند. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ василаи муҳими ҷалби наврасону ҷавонон ба китобхонӣ ва баланд бардоштани маънавиёти мардум. дар ноҳияҳои лахш ва ёвон даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ҷамъбаст гардида ғолибон ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёфтанд. гузориши хабарнигорони мо дар ин мавзӯъ. меҳтоҷиён ҳумоюншоҳ хонандаи синфи шашуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи лахш яке аз ғолибони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ мебошад. вай барои иштирок дар ин озмун тайёрии хуб дида дар маҷмӯъ 51 китобро мутолиа кардааст. тибқи маълумот даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар ноҳияи лахш аз рӯи 4 номинатсия аз ҷумла аз ёд кардану хондани осори адибони классики тоҷик, осори адибони муосири тоҷик, ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик ва аз ёд кардану хондани осори адабиёти ҷаҳон гузаронида шуд. иштирокчиёни озмун тамоми маҳорати худро истифода намуда барои ғолиби даври ноҳиявӣ шудан талош варзиданд. рафти баргузории даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноиро комиссияи босалоҳият назорат карданд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, бой гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ гузаронида мешавад. тибқи хулосаи ҳайати комиссия даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар ноҳияи лахш аз рӯи 4 номинатсия гесу халилова, мадина давлатова, музаффар сайҷафаров ва меҳтоҷиён ҳумоюншоҳ ҷойҳои якумро соҳиб гардида ба даври ҷумҳуриявии озмун роҳ ёфтанд. ман дар номинатсия 4 иштирок варзида хондан ва аз ёд кардани асори адибони ҷаҳон иштирок варзида сазовор ҷои аввал гардидам. ташкил кардани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар замони ҷаҳонишавӣ ва бархурди тамаддунҳо аҳамияти калони маънавӣ дошта барои ҷалб намудани таваҷҷӯҳи насли наврас ба китобхонӣ ва ҳифзи мероси пурғановати миллати тамаддунофари тоҷик заминаи муҳим мегузорад. дар ноҳияи ёвон даври омодагӣ ба озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ баргузор гардида истодааст. бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани озмуни фуруғи субҳи доноӣ ва иштироки фаъолонаи хонандагон дар он, кормандони китобхонаи системаи марказонидашудаи ноҳияи ёвон дар ҳамкорӣ бо кормандони шуъбаи маорифи ноҳия ба тамоми довталабон низомномаи озмунро пешниҳод намуданд. маврид ба таъкид аст ки дар даври омодагӣ ба озмун довталабон тавонистанд вобаста ба номинатсияҳои озмун истеъдоди худро муаррифӣ намоянд. имрӯз довталабона ба суҳбат даъват кардем, довталабоне ки ба ин озмун номнавис мешаванд ва суҳбат аён кард ки аллакай дар байни хонандагон, дар байни умуман шаҳрвандони ноҳия шахсиятҳое пайдо шуда истоданд ки онҳо ба хондани китоб, ба хондани қиссу ривоятҳо, афсонаҳо, ба умуман хондани эҷодиёти даҳонии халқ, адабиёти ҷаҳонӣ, адабиёти муосир, адабиёти классикӣ шавқу рағбати зиёде доранд. дар ҷараёни чорабинии мазкур маълум гардид ки дар байни хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи ёвон хонандагоне ҳастанд ки китоби бадеӣ зиёд мутолиа намуда дониши хешро сайқал медиҳанд ва талош меварзанд ки бо азбар намудани адабиёти лозима ҷаҳони маънавии худро ғанӣ гардонанд. ман дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ дар номинатсияи аз ёд кардани осори адибон мехоҳам иштирок кунам.
و از مقصد در اون است که اگر گرچنده که من در این آزمون غالب آمدم ممکن نآمدم اما از گذشته فرهنگ خود واقف میشوم. این یکی از اقدام‌های بهترین است. در این آزمون من از روی نامیناسیون دوم خواندن و اجرا کردن آثار ادیبان معاصر اشتراک میکنم. آثار اجرا کرده من از 100 غزل را تشکیل میدهد. ساکنان کتابدوستی ناحیه یاوان با مطالعه بیشتری اثرهای بدیعی کوشش نموده ایستادند که در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی اشتراک نموده موفقیت نظررس را صاحب شوند. در شهر وحدت در دایره برگزاری آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی و تکمیل دادن فوند کتابخانه‌های مؤسسه‌های تعلیمی و تامین خوانندگان با ادبیات‌های تعلیمی با تشبث مقامات اجراییه با کتابخانه‌های مؤسسه‌های تعلیمی مقدار زیادی ادبیات درسی تقدیم کرده شد. گزارش محمد علی عبدالکریم. کتاب مخزن علم و دانش و سرچشمه علم و معرفت به حساب می رود. کتاب وسیله انتقال میراث علمی و فرهنگی و تاریخی و ادبی ملت محسوب می یابد. مسلم است که کتاب و کتابخانه عملی فایده آور و ضرور و مهم در زندگی انسان به حساب می رود. استادان و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 شهر وحدت صاحب ارمغان بهترین فرهنگی گردیدند. با ابتکار وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان با مقصد بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت و بیدار نمودن شوق کتابخوانی خوانندگان به کتابخانه تعلیمگاه زیاده از 500 نسخه کتاب‌های تازه نشر تقدیم گردید. دوام سالهای آخر شماره اعضایان دائمی کتابخانه مکتبی در این مؤسسه تعلیمی بیشتر گردیده است. در این روز با اشتراک بهترین خوانندگان اعضایان فعال کتابخانه تحت عنوان همراه بخوانیم چاره‌بینی علمی و عملی برگزار گردید. شرکت کنندگان با قرائت شعر و ترانه بار دیگر ثابت نبودند که شخص کتابخوان صاحب معرفتی بلند می باشد و از تاریخ و فرهنگ ملی همیشه برخوردار است. در کشوری که سطح کتابخوانی و کتابدوستی جامعه بالا بوده است، برای آیندگان گنجینه غنی و ماندگار و میراث علمی و ادبی به میراث گذاشته است. محمد علی عبدالکریم، شکرالله نورالله، وحدت اخبار. دستی کمک دراز نمودن به نیازمندان و کودکان یتیم و بی‌پرستار از عملهای نیک انسانی محسوب یافته امروزها در پیروی از سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان به مؤسسه‌های اجتماعی و عائله‌های نیازمند از جانب اشخاص سخاوتپیشه کمک رسانده می شود. گزارش خبرنگاران ما. قشر نیازمند جامعه در عرفه عید و جشن‌ها برابر غمخوری‌های دولت و حکومت مملکت همچنین از جانب صاحبکاران و شخصان خیرخواه پیوسته دستگیری می‌یابند. در عرفه عید سعید فطر از جانب کمیته بخطری اوضاع‌قواری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان کمک یک وقتینه به یتیمان خانه کودکان سنی تا مکتبی شهر دوشنبه و تربیتگرندگان مؤسسه دولتی مرکز ملی توانبخشی کودکان معیوب چهارباغ در ناحیه ورزاب رسانیده شد. عملی کردن اقدام‌های انسان‌پرورانه از جانب سخاوتمندان باعث روح‌بلندی طبقه نیازمند جامعه گردیده تا اندازه در فراهم شدن شرایط مساعد روزگار آنها تأثیر می‌گذارد. امروز همچنین در دایره اقدام‌های اجتماعی برای فراغت و استراحت و بلند گردیدن جهان معنوی تعلیم گیرندگان شعبه توانبخشی مؤسسه دولتی مرکز ملی توانبخشی کودکان معیوب چهارباغ در ناحیه ورزاب از جانب این نهاد تلویزور دسترس کرده شد. با دستگیری از سیاست اجتماعی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و اجرای دستور سفارش‌های پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان جهت دستگیری طبقه نیازمند جامعه و رساندن کمک عملی به آنها پیوسته عمل‌های نیک و خیرخواهانه روی کار می‌آیند. در عرفه و روزهای تجلیل جشن و مراسم‌های ملی و مردمی دست یاری دراز نمودن به عائله‌های نیازمند، شخصان امکاناتشان محدود و نفران بیمار و بی‌پرستار در مملکت به حکم عنعنه درآمده است. باشندگان خانه پیرانسالان، تربیتگیرندگان مؤسسه دولتی خانه کودکان، سابقه‌داران مهنت، معیوبان، یتیمان و دیگر عائله‌های نیازمند شهر ترسونزاده نیز از کمک و غمخوری‌های حکومت مملکت، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر و صاحبکاران و دیگر شخصان خیرخواه بهره‌ور هستند. در عرفه عید سعید فطر به 180 نفر باشندگان خانه پیرانسالان و بیش از 100 تربیتگیرندگان خانه کودکان شهر ترسونزاده به مقدار معین محصولات اوضاع‌قواری از قبیل آرد، روغن، گوشت، برنج و مکرون و دیگر محصولات نیاز اول و همچنین دستگاه و تجهیزات روزگار به مانند تفدان، تلویزور و مبلغ‌های معین پولی دسترس کرده شد که از این اقدام خیرخواهانه خاطر آنها بالیده گشت.
ҳамин номгӯи маҳсулот ба 150 оилаи ниёзманд ва 16 нафар собиқадорони ҷангу меҳнат низ кӯмак расонида шуд. 40 нафар ятими кул ва 61 нафар кӯдакони маъюби шаҳр дар арафаи иди Саиди Фитр аз кӯмаки яквақтаинаи пулӣ бархурдор гардиданд. кӯдакони имконияташон маҳдуд ва ятимони кул, бошандагону тарбиятгирандагони хонаинтернатҳо дар маҷмӯъ нафароне ки имрӯз ба онҳо кӯмак расонида шуд иброз медоранд, ки пайваста аз чунин ғамхориҳои ҳукумати мамлакат ва шахсони саховатпешаву хайрхоҳ баҳравар ҳастанд. онҳо бо шукргузорӣ аз тинҷуву оромии тоҷикистони азиз сипосу миннатдории хешро ба роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар баён медоранд. ин аввал дар арафаи иди Саиди Фитр ба бошандагони муассисаи давлатии хонаинтернати беморони рӯҳии ноҳияи Восе аз ҷониби кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки сарпарастии мактаб интернати мазкурро ба ӯҳда доранд кӯмак расонида шуд. кӯмакҳоро кормандони кумитаи мазкур ба онҳо расониданд. дар давоми чанд соле ки кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарпарастии ин хона интернатро ба ӯҳда дорад, пайваста барои беҳбудӣ бахшидани ҳолати будубоши онҳо, вазъи маишии онҳо ва дастгирии ҳамаҷонибаи онҳо тамоми имкониятҳоро истифода бурда барои онҳо ҳамаи шароитҳоро муҳайё месозанд. ҳамзамон барои бошандагони ин муассиса хони идона густурданд ки бошандагони хона интернати мазкур аз чунин дастгирию ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ҳамеша сипосгузоранд. миннатдории худро ва 220 нафар бошандагони ин муассисаро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби биёлӣ мерасонанд. дар арафаи иди Саиди Фитр кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастархони идона орошида ва ҳам кӯмаки ба яратони худ расонданд. чунин амалҳои хайрхоҳона аз тарафи дигар ташкилоту муассиса соҳибкорон ашхоси саховатпеша ҳамеша дастгирӣ меёбанд ва ба ин қишри ниёзманди ҷомеа пайваста кӯмакҳо расонида мешаванд. раҳматалӣ назри эраҷи қурбоналӣ, ноҳияи Восе, ахбор. бо дастгирии сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа ва расонидани кӯмаки амалӣ ба онҳо дар арафаи иди Саиди Фитр аз ҷониби масъулин ва аъзоёни кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷайҳун ва ташкилоти ибтидоии ҳизб ба корхонаи истихроҷ ва коркарди нафт Салоса ба як қатор нафарони якаву танҳо ва оилаҳои ниёзманд дар шакли маводҳои ғизоӣ кӯмак расонида шуд. воқеан ҳам дасти кӯмак дароз намудан ба табақаи ниёзманди ҷомеа бахсус пирону барҷомондагон, ятимону бепарасторон ва беморон аз зумраи амалҳои неки инсондӯстона мебошанд ва давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда шароити буду бош ва кору таъсири ин қишри ҷомеаро дар мадди аввал мегузорад. пай татбиқи чунин иқдомҳои башардӯстона аъзоёни кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷайҳун бо ташкилотҳои ибтидоии худ дар доираи амалӣ намудаи аксияи ҳизбии якҷоя ҳал мекунем ба хотири рӯҳбаландиву шодгардонидани нафарони дорои имконияташон маҳдуд ҳам аз лиҳози моддӣ ва ҳам ҷисмонӣ ба аёдати онҳо рафта ба миқдори муайян тӯҳфаҳои идона барояшон аз қабили орд, равған, шакар, биринҷ ва дигар маводҳои ғизоӣ дастрас намуданд. ҳамчунин дар ин баробар тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷайҳун ҷиҳати дастгирии сокинони ниёзманди ноҳия дар ҷамоати деҳоти Якадин аз ҳисоби кормандони ҷамоат ба 10 оилаҳо кӯмаки идонаи маводҳои аввалияи ғизоӣ расонида шуд ки аз чунин иқдоми башардӯстона шод гардида изҳори хушнудиву миннатдорӣ карданд. дар доираи амалӣ намудаи ин иқдоми наҷиб 3 нафар ятими кули ҳудуди ҷамоати деҳот ба 1 нафар сару либоси идона ва ба 2 нафари дигар чорвои хурд ҳадия карда шуд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Ҷайҳун, ахбор. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. хайр, саломат бошед.